салом бачаҳои азиз, бо мо бошед. имрӯз ман ба шумо афсонаи хар ва шутурро мехонам. омода ҳастед? ин тавр бошад, гӯш кунед. буд набуд корвоне буд. дашту саҳрову кӯҳу биёбонро тай карда мерафту мерафт. маълум набуд ки кай ба ҷое мерасаду боз меистад. дар ин сафар як хару як уштур хеле монда шуданду тадбире ҷуста ақиб монданд. баъд ҷонамон халос шуд гуфта роҳи гурезро пеш гирифтанд. рафтанд ба марғзоре расиданд. бӯйи алафи тару тозаю гулҳои хушбӯй ба машомашон расид. шод шуданду шикамсери алаф хӯрданд ва дар сояи дарахти азиме ёзида дам гирифтанд. оҳ, ба рӯзи нек расидем, гуфт шутур. гапат рост, лекин хӯрию роҳат кунӣ ва фарбеҳ шавию аз кайфи сурудхонӣ маҳрум бошӣ, ин ҳам азоб будааст. шутур ин гапро шунида хавотир шуду ба хар гӯшрас кард. ҷӯраҷон, ин фикратро аз сарат дур кун. гапат дуруст, барои ҳамин то метавонам зӯр зада худамро аз сароидан нигоҳ медорам. аммо ба хаёлам ягон рӯз тоқатам тоқ мешаваду худамро дошта наметавонам. худат фикр кун, ҷӯраҷон. хар чӣ хар аст агар ҳангос назанад? ҳангос барои хар изҳори ишқ, изҳори муддаои дил. ҳангос ин суруди бо тантанаест ки лаззати зиндагиро ифода мекунад. шутур зорӣ карда гуфт. ҳақ ҷониби ту, ҷӯраҷон, лекин ақлатро кор фармо. мо инҷо оромем барои он ки касе аз мо хабар надорад. тоқат кун ва фаромӯш накун ки бетоқатӣ метавонад ба сари мо балоеро биёрад. хар қабул кард. чанд рӯз ором гузашт, вале як рӯз бедор шуда ва дар куҷо буданашро фаромӯш кард. азбаски хеле вақт ҳангос назада буд, худро нигоҳ дошта натавонисту ҳангос зад. ҳангоси хар ба гирду атроф танин андохт, ба кӯҳҳо акси садо дод ва ба гӯши корвоне расид ки аз ҳамон наздикиҳо мегузашт. дар ин ҷойи бекасу кӯй хар аз куҷо пайдо шуда бошад? гуфта корвонбошӣ 2 нафарро ба ҷустуҷӯи хар фиристодааст. онҳо омада хару шутурро ёфта гирифтанду назди корвон бурданд. ин ҷонварҳо фарбеҳу тоза нағзакак истироҳат карда пурқувват шуданд. гуфта ба шутур чизу чораи зиёдбор карданду 2 кас ба хар савор шуда ба роҳ баромаданд. корвон мерафту мерафт. шутуру хар зери бори гарон хаставу бемадор қадам мезаданд. аз барф гурехта ба жола дучор шудем, гуфт хар. шутур ки аз хар сахт ранҷида буд, чизе нагуфт. хар гӯё бемор шуда бошад ба замин афтод. корвониён ҳарчанд кӯшиш карданд, онро хезонида натавонистанд. хезонанд, пояш меларзиду боз меафтад. аввал харро партофта рафтанӣ шуданд. баъд фикр карданд ки ин хари хубу зебост. ҳайф аст агар ин ҷо монанду нобуд шавад. бо худ баранд, шояд баъди 2-3 рӯз сиҳат шавад. ҳамин хел маслиҳат карданду борро аз болои шутур гирифта харро ба он бор карданд. бори шутур 2 баробар афзуд, бо азоб роҳ мерафт. қасд гирифтагӣ бар ин, корвон ба пайраҳаи кӯҳӣ баромад. як тараф кӯҳи баланд, як тараф нишебии болои ҷар. хар, ӯй хар, гуфт шутур, ҳамон рӯз аҷаб суруде хондӣ. акнун рақс карданӣ будам ки корвониён омаданду ману туро дошта гирифтанд. ҳоло ҳамон суруди дилнавозат дар гӯшам садо медиҳад. дил мехоҳад бирақсаму шодӣ кунаму бозӣ. хар ба воҳима афтода гуфт.
ҷураҷон, худро нигаҳ дор, ки агар бирақсӣ, ман аз болоят меафтаму ҷон медиҳам. Шутур худро сабук ҷунбонида гуфт: ту чӣ хел ба ман ҷӯра, ки бо гуноҳи ту ба дасти корвониён афтодам? озод будам, асир шудам. ту чӣ хел ба ман дӯст, ки худро ба беморӣ андозию ба ман савор шуда як азобамро 100 азоб кардӣ. маро дигар тоқати туро бардошта бурдан намондааст, гуфт шутур ва ба оҳанги рақс пушташро ба ҳаракат овард. хар аз болои шутур парида ба қаъри ҷарӣ афтод. оби тези дарёи кӯҳӣ ҷасади ӯро ба харсангҳо зада гирифта бурд. бачаҳои азиз, шумо чӣ гумон мекунед, ки кори хар хуб буд ё на? ҳатман фикрҳои худро ба мо фиристед. имрӯз бо шумоён хайру хуш мекунем то вохӯрии оянда. хайр бачаҳо, хуш бошед. افسانه‌های جالب، قصه‌های رنگین، دلیری و چالاکی قهرمان‌های افسانه‌های خلق تاجیک در برنامه خواب شیرین برای بچه‌های عزیز و شیرین از رادیوی تاجیکستان. خواب شیرین برام